Радиои Озодӣ хабар дод, Ютер, як ширкати дигари ҳавопаймои Русия, бо мақомоти тоҷик барои анҷоми парвозҳои чартерӣ миёни ду кишвар ворити музокирот шуда мегӯяд, ки нархи билети парвозҳо аз 600 евро бештар хоҳад буд. Гуфта мешавад, ҳамчунин 26 май ширкати Уральские авиалинии аз душанбе ду парвоз ба шаҳрҳои Красноярск ва Екатеринбургро анҷом медиҳад, то сокинони ин манотиқи Русияро аз Тоҷикистон берун барад. Азия Плюс гузориш дод, нафақагири хуҷандии Нуъмон Ҳасанов дастгоҳи нафасдиҳии сунъии худашро ихтироъ карда, бидуни сарфи маблағи онро дар 2-3 рӯз сохтааст, дар ҳоле ки дастгоҳи нафасдиҳӣ даҳҳо ҳазор доллар меистад. Нуъмон Ҳасанов мӯътақид аст, ки дастгоҳи ӯ ҳеҷ камие аз дастгоҳҳои дар завод истеҳсолшуда надорад. рӯзи панҷшанбеи гузашта 21 май ихтиёрони Азия Плюс аввалин кӯмаки башардӯстонаро ба беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода бурданд. Кӯмак аз 20 маҷмӯи воситаҳои муҳофизати инфиродӣ, либоси муҳофизатӣ, респиратор ва бахелҳо, ки бо 2030 сомон маблағҳои хайрияи фиростодаи хонандагони мо харида шуд, иборат буд, менависад Азия Плюс. Нашрияи ҳукумати Тоҷикистон, Ҷумҳурият, мақолаи мудири кафедраи эпидемиологии Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон, доктори илмҳои тиб Ниёз Одинаевро таҳти унвони коронавирус дар 15 дақиқа аз нурҳои ультрабинafsh нобуд мешавад, нашр кард. Ин олим даъво кардааст, ки зери таъсири офтоби Тоҷикистон вируси корона дар 15 дақиқа нобуд мешавад. Паём хабар дод, муовини раиси нерӯгоҳи обии барқии Роғун Исҳоқ Гулҳусайнов, маъруф бо Ҳоҷӣ Исҳоқ, аз COVID-19 даргузашт. Ҳоҷӣ Исҳоқ то расиданаш ба маснади муовинати раиси нерӯгоҳи обии барқии Роғун ба ҳайси раиси ҷамоати деҳоти Тахти Сангини ноҳияи Қубодиён, раиси бахши экологияи ноҳия, муовини аввали раиси ноҳияи Қубодиён кор карда буд. Пойгоҳи ислоҳ хабар дод, дар Истарафшан табибон ва парасторони як беморхонаро дар саҳни ҳавлӣ ҷамъ оварда, дар наздашон равғани растанӣ ва орд гузоштанд. Аммо ҳамин ки наворбардор ва соҳибкори хайркарда аз саҳна дур шуданд, бо дастури муовини раиси ноҳия хонум Аслонова тамоми кӯмакҳоро аз даст ва аз назди табибон гирифта бурданд. Спутник хабар дод, дар ноҳияи Ашт то имрӯз 55 ҳодисаи бемории илтиҳоби шуш расман ба қайд гирифта шуд. Аз ин шумора 35 нафар шифо ёфта, 2 нафар даргузаштанд. Айни ҳол 18 нафар дар бемористон таҳти тадовии табибони ноҳия қарор доранд. Ин рақамҳо зимни баргузории ҷаласаи ситоди ноҳиявӣ оид ба пешгирӣ ва мубориза бо бемории COVID-19 аз сӯи масъулин ироа шудааст. Радиои Озодӣ гузориш дод, дар ҳоле ки мақомоти ҷумҳуриявӣ, шаҳру вилоятҳо дар Тоҷикистон аз харҷи маблағҳои хайрия ба мардум гузориш намедиҳанд, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз ин миён истисност. Ёдгор Файзов, раиси вилоят, қариб ҳар шом тавассути телевизиони Бадахшон аз чӣ гуна харҷ шудани маблағҳои хайрия худаш гузориш медиҳад. Азия Плюс бо истинод ба агентии омор иттилоъ дод, дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ ба Тоҷикистон аз ҷониби 43 кишвар ба маблағи 7 миллиону 787 ҳазор доллар кӯмаки башардӯстона расонида шудааст. Сеяки ин кӯмакҳо ба ҳамсоя кишвари Ӯзбекистон рост меояд, ки ҳаҷми кӯмаки ин кишвар ба Тоҷикистон ҳудуди 2,5 миллион доллар гуфта мешавад. Паём навишт, даҳҳо нома дарёфт кардааст, ки сокинонро чанд сохтор бо баҳонаҳои ночиз ва аксари вақт бо тӯҳмат ҷарима мекунанд. Сокинон бахусус соҳибкорони хурдумиёна аз афзоиши бесобиқаи ҷаримаҳо дар Тоҷикистон дар 2 ҳафтаи охир хабар доданд. Паём 3 номае, ки якеро корманди шуъбаи вазорати дохила, дуввумиро як корманди кумитаи андоз ва саввумиро як соҳибкор навиштаанд, нашр кардааст. Тамоми тими ягона рӯзномаи мустақил дар Хатлон пайкро табибон коронавирус ташхис доданд. Ҳама кормандони аз 21 то 24 сола аз ташхиси рентгенӣ гузаштаанду мутахассиси бемориҳои сироятӣ гуфтааст, ҳама гирифтори коронавирусанд. Дар ин бора рӯзноманигор Абдуллоҳ Ғурбатӣ хабар дод. Спутник иттилоъ дод, дар Хуҷанд ва шаҳру ноҳияҳои атрофи он ҳудуди 100 автобус барои сокинон хизмат мерасонд, вале як ҳафта ба ин тараф ҳаракати ин автобусҳо қатъ шудааст. Масъулин мегӯянд, дастури манъи фаъолияти автобусҳо муваққатӣ буда,
дар ҳоли коҳиш ёфтани шиддати бемории вируси корона ва гаштугузори зиёди одамон ҳаракати онҳо дубора барқарор хоҳад шуд. Радио Озодӣ навишт: сирояти коронавирус миёни омӯзгорони тоҷик ва хабари марги чанде аз онҳо бар асари бемории COVID-19 нигарониҳоеро аз шеваи чораҳои пешгирӣ аз ин беморӣ дар донишгоҳҳо ба миён гузоштааст. бархе аз омӯзгорон мегӯянд, дар пайи эътирофи сирояти коронавирус дар кишвар шогирдон бо таъхир ба таътил фиристода шудаанд ва худи онҳо то ҳол аз сӯи раёсати донишгоҳ ба кор даъват мешаванд. Азия Плюс аз иқдоми хайрхоҳонаи ду зан дар шаҳри Хуҷанд гузориш дод. онҳо аз ҳисоби худ ба кӯмакҳои шиносҳояшон барои табибон либосҳои муҳофизатӣ медӯзанд. таъкид мешавад, ки то ҳол ду дугонаи хуҷандӣ беш аз 50 либоси муҳофизатӣ духта ба беморхонаҳо тақдим кардаанд. استفاده طلب استعفا از رئیس جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان که پایگاه اصلاح راه اندازی کرده است شدت می‌گیرد. در این استفاده که مدیر اصلاح محمد اقبال صدرالدین شروع کرده است، علاقه ده‌ها نفر شرکت کردند. فعالان نواره را با طلب استعفای امامعلی رحمان ثبت کرده به اصلاح می‌فرستند و پایگاه آنها را جمع‌آوری و نشر می‌کند. اخبار خبر داد میرزا طاهرов استاد سابقه‌دار فن زبان عربی در دانشگاه ملی تاجیکستان روز 21 می وفات کرد. با گفته نزدیکانش استاد چند روز از بیماری التهاب شش رنج می‌کشید. او را روز 21 می به بیمارستان برده به دستگاه نفس‌کشی صنعی EVL پیوست کردند، ولی میرزا طاهرов بعد چند دقیقه پیوستی به EVL جان داد. سپوتنیک خبر داد وزارت معارف تاجیکستان استادان آموزگاران تمام زینه‌های تحصیلات را وظیفه‌دار کرده است که در روزهای عید رفتار مناسبت خوانندگان دانشجویان محلی زیست خود را زیر نظارت گیرند. وزارت تندرستی اعلان کرد که در یک شبانه روز گذشته در تاجیکستان 201 نفر دیگر را با علامت‌های بیماری کووید-19 ثبت کرده است. و تعداد گرفتاران به کرونا نو تا شام 22 می به 2551 نفر رسید. به گفته وزارت یگان نفر دیگر بر اثر بیماری نفهمیده کووید-19 در عموم سبب مرگ 44 نفر در تاجیکستان شده است. در فضای سیاست صدای جدید. رادیوی پیام. علم، فرهنگ، نوید. رادیوی پیام. مشورت، بحث، گفت و شنید. در تمام دنیا روی رسانه اینترنتی رادیو پیام .net